диловар сафаров дар деворҳои утоқи худ дар хобгоҳи донишкадаи санъати тоҷикистон акси парчами бузурги тоҷикистонро нақошӣ кардааст. ӯ донишҷӯи соли сеюми донишкадаи санъат аст ва мегӯяд қабл аз таъмири хона тасмим гирифт ва ба ҷои рангубор акси парчами миллиро нақошӣ кард. аммо барои ин кор аз касе иҷозат напурсид. асос дар хобгоҳ бояд ҳама хонаҳо якранг бошад ва мо вақте ки нақшро дар ин хона кашидем, аз маъмурият омадан нигоҳ кардам ва ба мо раҳмат гуфтанд. ва ин кори мо розӣ шудам. идеяи нақошии парчами миллӣ дар деворҳои утоқи хобгоҳ пас аз он ба сари диловар омад, ки таблиғи рамзҳои давлатӣ, хусусан парчами миллӣ дар Тоҷикистон ба таври бесобиқа рӯ ба афзоиш аст. ин рамзро мо барои ватандӯстӣ, барои худ ки ватанро дӯст медорем, бо меҳри ватандӯстӣ нақш додем. тасвири парчами миллӣ дар деворҳои утоқ барои теъдоде аз донишҷӯён низ мақбул уфтод ва онҳо низ тасмим гирифтанд мавриди таъмири навбатӣ утоқи худро бо парчами миллӣ мунаққаш кунанд. ин иқдоми диловар дар ҳоле анҷом шуд, ки парлумони Тоҷикистон низ бо ворид кардани тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон овехтани парчам дар манзили сокинон ва дигар иншоотро қонунӣ кард. мавзуна Шарофиддинова, вакили маҷлиси намояндагон, зимни муаррифии тағйирот ба қонун дар бораи рамзҳои давлатии Тоҷикистон гуфт: қаблан насб кардани парчами миллӣ дар манзили сокинон мамнӯъ набуд, аммо бо ин тағйирот ин кор қонунӣ шуд. ва ба қавли ӯ қонунӣ кардани насби парчами миллӣ дар манзили сокинон эҳтиром ба рамзҳои давлатӣ аст. токунун парчами миллии Тоҷикистон дар болои иншооти корхонаву идораҳои давлатӣ ва муассисаҳо ва дохили нақлиёт ба назар мерасид, аммо тақрибан дар ҳеҷ манзили сокинони Тоҷикистон парчами миллӣ овезон набуд. барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.